салом алейкум, подписчикои CGMCTG. тасмим гирифтем дар бораи мошинаҳои ҷаномӣ видео кунем. ин видео пурра ба бораи мошинаҳои ҷаномӣ бошад. номеро дар болои экран саршид рафтем. ин мошинае ки шумо айни ҳол дида истодаед ҷаномӣ мебошад. Blue 12 14 намуд медузад. японски технология дар Таиланд истеҳсол мешавад. дар ҳамин қатор ҳама намуди мошинаҳои ҷаномӣ ҳаст дар мағозаи мо. ин қаторе ки шумо айни ҳол дар видео рафта истодааст мошинаҳои ҷаномӣ 14 намуда, фақат гулҳояшон фарқ мекунад. тамом 1600 сомон нарх. адрес бозори Корвон, якум дарвоза, дар дохили бинои Корвон. номи мағоза CGMC мебошад. номерои болои экран буда занг занед, ҳатман кӯмак мекунем. ва нафароне ки мехоҳед мошинаҳои рабочӣ доред, мехоҳед фурӯшед, дар ҳамин номерои болои экран буда дар WhatsApp равон кунед, мо ҳатман кӯмак мекунем. ин ҳам мошинаи ҷаномӣ грин, яъне сабзе ки 14 намуд медузад, мебошад. нархаш 1600 сомон. дар ин ҷо 14 ё 15 намуд мошинаи ҷаномӣ 1600 сомон аст ки танҳо гулҳояшон, фақат ҳамин гулҳое ки дар болои экран дар болои мошина дизайнерӣ кардааст фарқ мекунад. тамом ҳамааш японски технология, мадаи Таиланд. мокояшон оҳанӣ, 2 сол гарантӣ доранд, бо качествои баланд, сифати олӣ мебошад. ин мошинаҳои ҷаномӣ бренди бавқуат мебошад. 1600 сомон. ишам аз Sakura 12. ана грип 2016 нархаш 1450 сомон. ана ишам 1450 сомон. ин ҳам дигареашам сурати лак дорад. ин ҳам аз 3 намуд мошинаи 1450 сомона дорем бо 3 дизайнер. ана кадоме мехоҳед арзонтар ина ҳаст. Home Power 1300 сомон, 24 намуд медузад. яъне китайский вариант аст. ин модели ин чин аст. мошинае ки шумо дида истодаед дар қатори боло Home Power ва Aoki. Aoki ҳам японски технология аст. ID32 12 намуда 1200 сомон. ин 1000 сомони Home Power мебошад. 12 намуда хитои Mila ҷаномӣ 24 намуда, яъне петли ҳамаша мезана, 24 намуд медузад. 2 сол гарантӣ дорад. нархаш 1800 сомон. A25 24 намуд медузад ҷаномӣ, нархаш 1800 сомон. ан ҷаномее ки шумо айни ҳол дида истодаед беҳтарин ҷаноме мебошад. корпусаш оҳанӣ, нархаш 2800 сомон. 3 намуди ҳамин ҳаст. ин 2800 сомона ҷаноме. 102 сола шидагия ҷаноме. ана вақти муддати кораш аз соли 1921 заводи ҷаноме кушода шудааст ки айни ҳол 102 сола мебошад завод кор мекунад. ҳама намуди мошинаи дарзузиро дорем. дар номерои болои экран буда занг занед, ҳатман ба шумо ҷавоб медиҳем. ин ҷаномаи Avelog мебошад. 7034D 4 риштага, нархаш 3000 сомонӣ. харидори конкретни бошӣ бо арзон мешавад. ҷаномаи Avelog. ҳамин ҷаноме набуд, айни ҳол овардагиам ҳаст. 2 дона аст. мошинаи компютери ҷаномаи вишувка. ин компютер мебошад, вишувка мезанад. бинед ҳаст. навш 350E мебошад, рабочий аст, истифода бурдагӣ. ва навш ҳаст компютери 370E ҷаномаи 370. ина упаковка аст, ози кушодагӣ нест.